قمری با من نگاه کن. تو خودت بستی یا یگان کس به تو یاری داد؟ با нақшҳои тоҷикона хеле самимона ӯ ба дили мардум роҳ ёфтааст. ҳунарманди халқии Тоҷикистон Тоҷинисо Саидова ҳамон лаҳзае ки дар театру синамо нақш офаридааст, тавонистааст тавассути қаҳрамонҳояш аллакай мухлиси худро пайдо кунад. фаъолияташ агарчи аз саҳнаи рақс шурӯъ гардидааст, вале дар театру синамо тавонистааст ки маҳбубияти бештаре дошта бошад. ҳар гоҳе ки коргардонҳо нақши тоҷиконаву модаронае меҷӯянд, симои самимонаи Тоҷинисо пеши рӯяшон меояд ва дар филмҳои зиёде ӯро даъват карданд. имрӯзҳо низ дар синамо нақшҳои хешро дорад. гоҳ-гоҳ ба театри Оина меравад, ки он ҷо чандин солҳо кор кардааст ва ҳамчунин бо радиои Садои Душанбе ҳамкорӣ дорад. бачая аз кӯдакӣ ба меҳнат одат кардан дар кор. меҳнат худо ба шукр падараш мекунад. барномаи ҳадиси зан ки ҳар ҳафта ба сами шунаванда мерасад, аз рӯзгори бонувон аст. ин даргоҳ имрӯзҳо барои Тоҷинисо Саидова хонаи умедаш гашта, шунавандаи худро хеле дӯст медорад. мустақиман ин барномаро пеш бурдаву аз рӯзгору зиндагии бонувони кишвар огаҳ мешавад. инак ӯро мо ба барномаи Олиҳа даъват кардем, то аз ҳадиси зиндагиаш якҷо огаҳ бошем. агар азизҷона иҷозат медодед бачаҳоя ёрдам мерасонед. не ман албатта азизҷона иҷозат наметиҳам, лекин азизҷон худашон дар замин кор кардан намехоҳад. ягон бор бо падараш кор намекунад дар замин? ягон маротиба бо падараш кор намекунад. фақат рӯзи истироҳати падараш шанбе якшанбе дар замини назди ҳавлигӣ кор мекунад. салом тамошобинони бисёр азизи телевизиони Сафина. ин лаҳза барномаи навбатии Олиҳаро манзури шумо мегардонем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Тоҷинисо Саидова ҳастанд. бону Тоҷинисо, хуш омадед ба барнома. фасли баҳору зебои муборак бошад. ташаккур ки омадеду даъвати моро пазируфтед. саломат бошед. дар оғоз мехостем дониста бошем ки имрӯзҳо чӣ ҳолу рӯзгоре доред? ҳозир дар нафақа ҳастам ва дар як ҳафта дар радиои Садои Душанбе фаъолият мекунам. барномаи ҳадиси зан барои занон мисол барнома аст. мо ҳар ҳафта дар радиои Садои Душанбе дар барномаи ҳадиси зан таври шумо гуфтед шуморо мешунавем. чӣ сабаб шуд ки фаъолияти эҷодии худро маҳз бо радио пайвастед? умуман ман аз вақташ ки фақат кор дар такопӯ будем ва кор мекардем, вақте ки ба нафақа баромадам, бовар кунед ки зиқ шудам. ман касбама бисёр дӯст медорам. ин барнома аллакай дар вақти пешам буд. сангиной боз мана ёд карду фарёд кард. ман бо хушҳолӣ ина қабул кардам ва фаъолият карда истодам. чӣ нақш доред дар ҳамин барномаи ҳадиси зан? дар он ҷа мо якум ки барои занои тоҷик маслиҳатҳои хуб метиҳем. асосан вазифаи ман дар он ҷа албатта саҳначаҳо, мисол ман эҷод мекунам ва он саҳначаҳоя мо бо сангиной баррасӣ мекунем. рӯзноманигор масъулияти бештар дорад ё ин ки ҳунарманд? ба фикри ман ҳар дуам бисёр масъулиятшон баланд аст. эҷодкорӣ дар кор аст. эҷодкорӣ ва ба фикри ман дар ҳар дуам бисёр заҳмат кашидан дар кор ки ҳамон мисол барнома ё ки ҳамон коре ки мекунад хуб барояд. ман бештар дар он ҷа мисол касби худама мекунам. ман саҳна бисёртар омода мекунаму иҷро мекунам. бармегардем ба даврони тиллоии зиндагӣ, ба даврони донишҷӯи шумо. аз донишҷӯӣ, аз даврони тиллоии худ сухан мегуфтед? рост, дар ҳақиқат даврони тиллоӣ аст. барои ҳар як шахс давраи ҷавонӣ, давраи донишҷӯӣ ин давраи тиллоӣ аст. давраи ғурури ҷавонӣ, талошҳои мисол зиндагӣ, талошҳое ки мисол ҳамун касб аз худ кардан. умуман ҷавонӣ як даври бисёр
давраи худи баҳор борин як даври зӯр аст. мо 12 нафар ҷавонон аз Тоҷикистон ба Москав хондан рафтем ва ҳамин 12 нафар мисол худи бародару хоҳар бар ин зиндагӣ кардем дар он ҷа. албатта соли аввал бисёр барои мо душвор буд, аз ватан дур, аз лонаи модару падар парида рафтем ва бовар мекунед ки ҳамон 2 моҳи аввал мо фақат гирья мекардем аз зиқия. шабон мисол дарс мерафтему, аз дарс ки меомадем гирья мекардем аз зиқия, ёд мекардем мисол падару модара ватана. ва оҳиста оҳиста баъде ки 2-ум курс 3-ум курс шудем, инқадар одат кардем ки дигар аз он ҷа баргаштан нахостем. яке аз барҷастатарин устодони ҳунарманди русия Сергей Фёдорович Бандарчук якумин маротиба курс қабул кард. ин курси мо буд, курси актёри тоҷико буд. ва бовар кунед он касам бисёр баъде ки мо тамом хатм карда рафтем, аз мо бисёр ёд мекардан ки беҳтарин курси ман буд, якумин буд ва беҳтарин ва дӯстдоштатарин курс буд барои ман. гуфта ёдоварӣ мекард. аз ҳамсари меҳрубонатон, аз нафаре ки воқеан ҳам ҳунарманди боистеъдод буданд, рӯҳашон шод буд, ёдоварӣ мекардед? он касо аз дунё барвақт гузашта буданд, солҳои 93 буд. лекин хиёл мекунам ҳама вақт ҳамроҳи ману кӯдако якҷо ҳаст. дар даври ҳамон донишҷӯӣ бемуҳобот мегӯям ки беҳтарин ва донишмандтарин донишҷӯ буд. бо дипломи сурх хатм кардан донишгоҳа. вақте ки мо хатм кардем, устоди мо Сергей Фёдорович Бандарчук ба он кас муроҷиат кардан, гуфтанд ки мақсудшо биё бо ман ассистенти ман шав ва мо курс мегирем, бо ту ҳамроҳ кор мекунем. он касо инқадар душанбея нағз медиданд, инқадар Тоҷикистона нағз медиданд ки бе ягон фикр ҳамон лаҳза негуфтанд: Сергей Фёдорович, ман наметавонам, ман бе Тоҷикистон зиндагӣ карда наметавонам. анаме хел инсон буданд он кас. ва мо дар даври мисол ҳамон донишҷӯӣ шинос шудем, ҷавон будем, муҳаббат кардем ба ҳамдигар ва 3 фарзанди нозанин ба дунё омад. ва имрӯз ман ҳама вақт фахр мекунам ки ман бо ҳамин хел одам ман фахр мекунам ки бо ҳамин хел одам ман бо ӯ будам. он кас боиси фахрам ҳастанд. дар ҳама ҷиҳат он кас олӣ буданд ва ин қадар фарзандои худа дӯст медоштанд. ҳама вақте ки аз кор меомаданд, ҳатман барои онҳо 1 соат ҷудо мекарданд, бо онҳо бозӣ мекарданд. ин хел мисол ҳамуно қатӣ банд мешуданд, ман аз дур нигоҳ мекардам ва бисёр хурсанд мешудам. рӯҳашон шод бод. шуморо мардум бештар дар нақши қумрӣ дар саҳнаи телевизионӣ бо коргардонии Соҷида Ғуломова, дар саҳнаи Зани оҳанин ки дар он ҷо шумо нақши қумриро офаридед, аз ҳамон лаҳзаҳо хотира мекардед? бо Соҷида Ғуломова кор кардан бисёр ба одам хуш меояд. он кас бисёр як зани мулоим, як зани ҳама хел хуб мефаҳмонад ки одам мехоҳад ки мисол аз будаш зиёдтар мисол ҳамон корро иҷро кунад. ҳама хел зан буданд он касо ва бисёр кордон буданд, чаққон буданд. барои ҳамонам мобайни ҳамин 2 ҳафтада мисол мо машқ кардем ва ҳамин Зани оҳанина мо ба навор гирифтем. дар бозору дар кӯча мисол агар раҳ рафта истода бошам,
حتما ای اپای قمری سلام اپای قمری گفتم من با همون نامی همون نقشی که آفردین فریاد میکنن و من خفم نمیشوم، جواب میتیم، سلام میگویم. افتخار میکنید؟ البته افتخار میکنم. از چی بیشتر افتخار میکنید؟ بیشتر از اون افتخار میکنم که با دل مردم جا شدم. مثال همون مردم که میگوین که ای اپا جون ما شما همین خیلی ناز میبینیم، هم خیلی رولای خودتون هم خیلی دوست میداریم. من راستگه بسیار خرسند میشم که مثال من همین مثال آدمای توانستم که خرسند کنم، اما یک لحظه هم باشد من همین آدم خرسند کنم، همین به شاد میشم. امروز با همکاران، با دوستان، با هنرمندان در تماس هستید؟ از حال و احوال یکدیگر خبر میگیرید؟ البته خیلی با این تکنیک حاضره قطعی این تلفن ها مثل فراوان، من حتما در یک هفته همه دوستایی که بیرون از همین تئاتر یا که در حتما خبر میگیرم، حتما صحبت میکنم. بازم در آخر میگم ای دیدگی بر این شده می دگونه. مثل که سارا سبزعلی و زلخمار اینا همکارسای من هستن، زلخمار ابراهیمова. البته خبر میگیرم و من با تئاتر آینه چند وقت که گذشت بسیار اگر یاد کردم و زیق شدم به نزد اونا میروم، در تئاتر آینه خبر میگیرم بچه‌ها. امروز با کدام کارگردان ها همکاری دارید یا اینکه کاری کدام کارگردان را همچون هنرمند میپسندید، اعتراف میکنید؟ اگر گویم که کار ناصر سعیدوف بسیار به من معقول است، نه برای اون که مثال ناصر سعیدوف شاگردی شوهر من است. عموما مقصودچو ایمتشویف شوهر من بسیار شاگردای خوب تیار کرد برای تاجیکستان که امروز همش در ساحه صنعت پیش قدم هستند. رستم شاهعظیموف در سینما اون کسان یکی از بهترین رژیسورها هستند. کاری اون کسان معقول برای من. کارگردانی اصلانشاه رحمت‌الله بسیار معقول است. اون کس حاضر کارگردانی تئاتر آینه هستند. بسیار کارگردانی خوب است. بسیار زحمت میکشد، بسیار میده کار است، هر یک دیتیل در میستد، اینش نادرست و اینش نادرست گفته. بسیار شخصی مهنتی است. بایدلوی رجب همچون کارگردان به من معقول است. امروز شما مادری 3 فرزند و بیبی 5 نبیره دار هستید، صاحبی 5 نبیره هستید. شکر. البته از فرزندا میگفتید چی روزگار دارن؟ از نبیره ها میگفتید؟ من از فرزندا بسیار شادم، خرسندم، برای که یگانتش راهی بد قطعی نرفته است. همش معلومات عالی دارن، 100 بار شکر. دخترم معلمه زبان آلمانی، پسر خردیم ترجمان زبان خطایی. یگان نفر فرزندان شما کسب شما را انتخاب نکردن، یعنی با راهی انتخاب کرده شما نرفتن؟ هوس داشتن لیکن انتخاب نکردن. برای همون من هیچی نگفتم، گفتم همون چیزی که خودتان میخواهید در انتخاب کسب آزاد باشن. وقتی که نام فرزندان میگیرید، از فرزندان سخن میگوید، از نبیره ها، واقعا هم سیمای شما باز هم زیباتر میشود. در چشمانتون شعله دیگری پیدا می شود، یعنی این شعله مهر و محبتی که مادر دارد به فرزندان. و همچون مادر امروز میخواستیم به عنوان تاجیک میگفتید برای تربیه فرزندان چه راه و روش، چه راه و اصول را باید که پیشه کنند، چگونه باید فرزندان خود را تربیت کنند؟ میخوام به مادران تاجیک، به همه مادران تاجیک، علل خصوص زنهایی که خانشین هستند، من چی تمنا دارم که بی اهمیت نباشند نسبت فرزندان، گفتنی هم که سختگیر باشند. مثال هیچ چیز رو هم که خودشون نفهمند همین حرکت کنند که همه وقت از
мисол аз кӯдак бехабар намонанд. ҳама вақт дар мадди назар бошанд кӯдак. мисол чӣ кор мекунад кӯдак аз саҳар то бегоҳ, чӣ кор мекунад фарзанд, ҳама вақт аз пайи фарзанд бошанд. албатта меҳрубонӣ кунанд, ғамхорӣ кунанд, лекин нисбати онҳо сахтгир бошанд дар ҳама тараф, алалхусус барои касб интихоб кардан, барои мисол дар мактаб нағз хондан. аз модар, аз хуштомани худ, аз пирони рӯзгор дида чӣ хотираҳо доред? ман модари худа ҳама вақт пеши назар мебиёрам ва як устоди барои ман як устоди зиндагӣ ин модари ман аст. инқадар зани боқувват, боирода, инқадар зани ҳунарманд буданд ки бовар кунед 7 фарзанда мисол ба воя расондан. ҳамамон маълумоти олӣ дорем ва ҳамамон мисол зиндагии хуб дорем ва ҷобаҷо. ва албатта ин кӯшишу ғайрати модари ман аст ва инқадар зани ҳалим буданд, зани зебо буданд. ҳама вақт модари ман пеши назари ман аст ва ҳамчун устод ҳама вақт ёд мекунам рӯҳашон шод буд. чӣ хотира доред? чӣ омӯхтед аз модар? кадом хислатҳои модарро омӯхтед? кадом касбу ҳунарашро? ҳунарманд гуфтед модаратонро. бале, модари ман хонашинам ки буд, бовар кунед ман касби ҳамин куртадӯзия худаш ёд гирифт. мисол барои занҳо курта медӯхт. куртадӯзия метавонист мӯй месохт, барои занҳо мӯй месохт. зебоӣ меофарид. бале бале бале. баъд дар охири ҳамин солҳои охири умраш заргарӣ мекард. ҳамин чизҳои нуқрагия заргарӣ мекард. бовар кунед, хиёл мекунам ҳамин тамоми ҳунарҳои ин духтану ин чӣ кардан беҳисоб, ҳама хел духтан нақши тоҷикия ҳама хел хушрӯ медухт. куртои чакан барои набирош медухт. тамоми ҳунара хиёл мекунам модари ман дошт. ҳамин ҳунари касб, духтану пухтанам бисёр хӯрокҳои бомазза мепухт. бисёр инсони бузург буданд. аз ҳамсоя, аз хешу табор, аз ҳама бояд бохабар бошад. ҳама вақт фалонӣ мегӯянд касал шудааст, фалоне рафта. ман мегӯям не охе ча касал. хай рафта хабар гирифтан бачаам, вай рафта хабар гирифтан, одами пире. ана хел инсони бузург буданд бисёр модари ман. ва ҳамаи ҳамин чизоя ман аз модарам омӯхтам. кас бошам омӯхтам. мусоз кардан наметонам, лекин ҳамин нақш ман медӯзам. барои набером аллакай куртаи чакан духтам ман ба ҳарди наберои духтари ман. аз модар мерос мондаст. бале, аз модару аз бибимам бисёр нақшдӯзи зур буданд. бале, ана хел инсонгариам аз модарам омӯхтам. аз падар чӣ хотира? падарам ам бисёр як одами меҳнатӣ, бисёр як одами сахтгир буданд, меҳнатӣ буданд. бовар кунед аз хурдӣ мисол ман нигоҳ намекард наберошам, моям, ҳамин аллакай кӯдак 5 сола бачам инҷа биё, кани ана ин сателчаака гир рав ҳо анавай сангчоям чин. модарам мепурсад ҳамо кӯдака кор мефаҳм. занак ту намефаҳмӣ. кӯдак бояд аз хурдӣ ба меҳнат омӯхта шавад. анам хел падари ман як омӯзгори бисёр бақувват буданд. ва ман аз падар бисёр чизҳо омӯхтам. сахтгирия омӯхтам. анамин меҳнат карданам омӯхтам. падару модари ман ҳардушан бисёр одамои хиёл мекунам одамои бузург барои ҳамон давра, ҳамин давраам барои дар ҳама давру замон. бале, ибрат омӯз буданд. саломат бошед. ташаккури зиёд. шояд гуфтание доштед ва мо аз шумо пурсон нашудем. албатта мехоҳам ки ҳамаи театрҳо пур аз тамошобин бошад ва
коргардонҳои мо, драматургои мо кӯшиш кунанд ки намоишҳои беҳтарина пешкаш кунанд ба тамошобин, ки тамошобин биёяд ва толор пур аз тамошобин бошад. саломат бошед. ба шумо ҳам пеш аз ҳама саломатӣ, рӯзу рӯзгори хуб, умри дароз ва беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорам. хуш омадед бори дигар ба барнома. воқеан шумо олиҳаед. бинандагони азиз, инҷо барномаи навбатии олиҳа ба анҷом мерасад. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи мо буданд ҳунарманди мардумии тоҷикистон, бонуи зебо, чеҳраи шинохта тоҷинисо Саидова. хайр, то дидори баъдӣ, тансиҳату хонаобод бошед.